сарояндаи маҳбуби Тоҷикистон Нигина Амонқулова суруди навашро таҳти унвони «Дидаи гирён» нашр кардааст. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Суруди нави сарояндаи маҳбуби тоҷик Нигина Амонқулова тоза ба шабакаи мо роҳ ёфтааст. Суруди нави Нигина таҳти унвони «Дидаи гирён» буда дирӯз 12 ноябр нашр шудааст. сабти суруд дар студияи сурат гирифта танҳо давоми 2 рӯз ки дастраси тамошобинон гардидааст, аллакай аз ҷониби беш аз 15 000 нафар тамошо ва баҳогузорӣ шудааст. Нигина дар сабти ин суруд куртаҳои сиёҳ ба бар намудааст, ки ба либоси миллӣ камтар монанд аст. ӯ миёни мардум аслан бо тарзи либоспӯшиаш, ки аксаран либоси миллиро бар мекунад, эҳтироми хоса дорад. оҳанги суруди «Дидаи гирён» бо қалами Наҷибулло Варшед навишта шудааст. Дар омода намудани суруд бошад зери суруди нав даҳҳо ҳазор нафар аллакай шаҳр гузоштанд ва қариб ҳамаи онҳо аз овози зебои ин сароянда ва тарзи либоспӯшии ӯ вафс намуданд. бинандагони азиз, ин буд видеои мо. во Нигина албатта хеле хубтарин овозхон аст дар Тоҷикистон. гӯем баъд аз Шабнам, почти бо Шабнам фарқе надорад. зеро дар фикри шумо чи аст? якумин ҷое мегирад дар Панҷакин Нигина Амонқулова, чунки ӯ беҳтарин дар рӯи Панҷакин, дар рӯи аму чи аст, Тоҷикистон. шумо чӣ фикр доред? Ина ҳатман дар комментария нависед.